дар шаҳри бухтар бахшида ба наврӯзи байналмилалӣ байни духтарони навраси синни соли 2015-2018 мусобиқаи вилоятӣ аз рӯи намуди гимнастикаи бадеӣ бо иштироки 150 нафар дӯстдорони ин намуди варзиш аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи бухтари вилояти хатлон баргузор гашт. ин тадбири варзишӣ бо ибтикори муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 1 вилояти хатлон роҳандозӣ гашта ғолибон ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ хат гирифтанд. дар арафаи таҷлил аз ҷашни наврӯзи хуҷастсапай дар шаҳру ноҳияҳои ҳудудии вилояти хатлон чун тамоми манотиқи тоҷикистон дар радифи дигар ҳамоишу чорабиниҳо ҳамчунин даҳҳо чорабиниҳои варзишӣ миёни қишрҳои гуногуни ҷомеа бахусус наврасону ҷавонон роҳандозӣ гашта бо ҷалби васеъи дӯстдорони намудҳои гуногуни варзиш гузаронида шуда истодааст. дар доираи чунин тадбирҳои варзишӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри бухтар бо иштироки варзишгарони наврас аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи бухтари вилояти хатлон мусобиқаи вилоятии гимнастикаи бадеӣ баргузор гашт. қабл аз оғози мусобиқа намояндагии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят суханронӣ намуда зикр гашт ки гимнастикаи бадеӣ яке аз намудҳои варзишии олимпӣ маҳсуб ёфта дар вилояти хатлон бахусус шаҳри бухтар барои дӯстдорони ин намуди варзиш имконияти мусоиди машқу тамрин мавҷуд аст ва ҳамасола сафи мухлисону завқмандон аз ҳисоби наврасону ҷавонон меафзояд. ҳадафи роҳандозӣ намудани ин мусобиқаи вилоятиро ҳайати тадорукот ҷалби бештари наврасон ба гимнастикаи бадеӣ ва таъмин намудани ҳавасмандии иштирокдорон арзёбӣ намуда дар ин ҷода барояшон муваффақиятҳои бештар таманно намуданд. дар баробари иштирокчиён аз шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ҳамчунин хурдтарин иштирокчии мусобиқа Динара Тошпулотова низ маҳорати хуби варзишӣ нишон дод. Самый лучший конкурс. Я выступила хорошо. Я хочу, и у меня было много медалей. Будущей гимнасткой, чемпионкой. من کدیرова بیبیوشا طور 2 سال شد که در گیمناستیکای بدئی مشق میکنم و ما از کلان و همسالان خود مادران و خواهران و از گیمناستیکای بدئی آمدن مثل من مشق کرده صاحب مدال و جایهای خود گردند. حاضر من در آزمون ولایتی اشتراک کرده هستم و میخوام جای اول و سزاوار گردم و من باز میخوام در آینده از تاجیکستان بیرون رفته پرچم جمهوری تاجیکستان ما رو بردارم. طبق اطلاع додашуда дар ин тадбири варзишӣ беш аз 150 наврасон иштирок намуда ҳар яке бо завқмандии зиёд қобилияту маҳорати варзишии худро ба ҳакамон нишон доданд. мавриди зикр аст ки аслан варзишро омили зебоӣ ва солимӣ меҳисобанд. агар чунин аст пас маҳз гимнастикаи бадеӣ аз зеботарин намудҳои варзиш аст ки инсонро ҷисману рӯҳан солим ва ҷавону зебо нигоҳ медорад. خیلی خرسند هستم که امروز مسابقه ولایتی و نویای شهر اشتراک کرده است. همین دسته با 20 نفر طلبای خودم اشتراک کرده است.
мо соҳиби якум дуюм сеюм ҷоро гаштем. дар оянда боз ҳам мехоҳам ки талабои мо ҳам хел иштирок кунанд бисёртар бо ҷоизаи болотар гиранд. рушди намуди варзиши гимнастикаи бадӣ боз ҳам васеътар бояд шавад. номи ман Бухар Бенямин. мо меҳмонҳои Швейтсария ва мо хеле хурсанд ҳастем. духтари ман имрӯз дар мусобиқа ҷимнастика кор кард. хеле фахр мекунам ай духтарҳо ки ҳаминҷа ҳастанд. хайр раҳмати калон ба Тоҷикистон ки моро хеле хушрӯ қабул мекард ва мо ҳам ба ҷумҳурии Тоҷикистон фахр мекунам. ин ҳаминҷа мо хел зиндагӣ мекунем ва ҳамин ҷой ҳастай кӯдакҳои мо машқ кардан метавонанд. ман Ҳотамова Гулноза. ман дар 2 сол аст ки ман ба гимнастика омада истодаам. ман дар байни 2 сол ҷойҳои моён сазовор гаштаам. ман соли 2025 мо мусобиқаҳои вилоятӣ ва ҷумҳуриявиро рафтаем ва дар 2025 мо аз Тоҷикистон берун парчами азизамонро баланд мебардорем. мо дар гимнастика якчанд мусобиқаҳоро аз пеш кардаем ва дар мусобиқаҳо кӯшиш мекунам ки ҷои аввалро сазовор гардам. дар қисмати ҷанбастии мусобиқа беҳтарин иштирокчиён ва ғолибони мусобиқа аз ҷониби ҳайати тадорукот бо сипоснома медалу тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ шуданд. тибқи иттилои масъулин ғолибони ин мусобиқа ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд. Thank you.